шуруъ аз 25 январ бозиҳо шурӯъ шуданд. Акнун мо шумо шоҳиди чанде аз бозиҳои ҷолиб мешавем, ки Локомотив Помир ба фарқ аз дастаҳои дигари гурӯҳи А дар даври якум озод буд. Шерзод Маҳмадиев, Фирӯз Қараев, Зокир Иброҳимов, партоби тӯб ба сӯи ӯ ва дар ин лаҳза бозёфти тӯб боз ҳам аз сӯи футболбозони Регар. Як партоби дигар, зарбаи бисёр ҳам хавфнок ба ҳамин тавр ҳисоб кушода мешавад. Бинандагони арҷманд, дақиқаи 12-уми бозӣ ва Диловаршоҳ Ғаниев ҳам дастаҳояшро ба пеш мебарад. Бозиҳои бисёр ҷолиб дошт ин ҳамлагари ҷавон. ва бубинед дар ин лаҳза аз партобе ки Шерзод Маҳмадиев ба дохили ҷаримагоҳ равон, иҷрокунандаҳои хуб бошанд, зарбаҳои олиеро диданамон мумкин аст ва дарвозабон дар ин лаҳза паси нодуруст медиҳад. Элмуродов, ирсоли навбатии тӯб ба сӯи ӯ, ҳуҷуми футболбозони дастаи Локомотив Помир ва ин аввалин вазъияти воқеан ҳам хавфнок бо иштироки онҳо ин ҳолатро бартараф кунанд. Сангов, партоби тӯб ба сӯи ӯ, инҷо имконият ҳаст, зарба зада мешавад ва тири дарвоза футболбозони Регар Тадазро аз гол наҷот дод. Шуҳрат Элмуродов, зарбаи ӯ ва дарвозабон бо мушкилӣ бартараф мекунад. Офсайд нест, боз як зарбаи дигар ва бори дуюм ҳам сейв анҷом дод. Зуд аз аут тӯбро футболбозони мизбон ба бозӣ медароранд. Шуҳрат Элмуродов, партоби тӯб аз ҷониби ӯ, вазъияти хавфнок аст, боз ҳам як зарба ва ҳамин тавр ҳисоб 1-1 мешавад. дақиқаи 42-уми бозӣ футболбозони Локомотив Помир тавонистанд ҳисобро баробар кунанд ва баъдан Шоҳрух Сангов тавонист бо ин зарбаи ҳадафманди худ ҳисобро баробар кунад. Муҳаммад Буризода ҳам дар рафтин ва баъдан дастаи Локомотив Помир ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, имконияти хуб буд, аммо ин вазъият бартараф мешавад. собиқи даста тимро тарк карданд баҳри бозӣ кардан дар лигаи олӣ. Дар ҳайати дастаҳои дигар ҳоло онҳо ҳунарнамоиро бояд идома диҳанд, аммо бисёр ҳам хуб инҷо гузариши олӣ буд. Анушервон Мусоев бо тӯб, аммо офсайд ба қайд гирифта мешавад. ҳарф задан мумкин аст. бидуни қоида вайрон кунӣ футболбозони Локомотив Помир тӯбро гирифтанд. Азизбек Ҳасанов, зарбаи бисёр ҳам хуб аз ҷониби ӯ, лек каме баландтар. ҳарифи Истиқлол Ал-Ҳилол аз Арабистони Саудӣ ва Шабоб Ал-Аҳлӣ аз Дубай аз Амороти Муттаҳидаи Араб ҳастанд. ҳоло инҷо имконияти бисёр ҳам хуб, вазъияти хавфнок аст ва ҳамин тавр ҳисоб 1-2. чӣ тавре мебинед бинандагони арҷманд, дар рафти ин ҳуҷум футболбозони Регар Тадаст тавонистанд партоби тавили тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. Меҳроб Азимов мавқеи худро аз даст медиҳад. муҳофизатгари канунӣ дар ин лаҳза Далиев аз ӯ баъдан боз мегузарад ва баъдан зарбаи задаи ӯ дарвозабон 1-2 аст. фарқ чандон зиёд нест. Локомотив ҳатман метавонад ба бозӣ баргардад ва чӣ гуна фурсати хуб буд. ҳоло Элмуродов бо тӯб, Шуҳрат ба пеш ҳаракат мекунад, паси ӯ идомаи ҳуҷумро мебинем. Анушервон Мусоев бисёр ҳам хуб гузашт аз ду футболбози Регар Тадаст, баъдан зарбаи ӯ ва дарвозабон дар ин лаҳза маҳорати баланд нишон медиҳад. аз 3 дақиқаи вақти илова шуда боз чанд сонияи дигари он талаф ёфта буд ва тамом. бо ҳамин садоишта ки довари марказ баланд мешавад. голе ки футболбозони дастаи Регар Тадаст дар дақиқаи 82 ба дарвозаи Локомотив Помир ворид карданд боис бар он мешавад ки онҳо дар ин бозӣ бо ҳисоби 2-1 ғалаба кунанд.